Маҷлиси ҳайати мушовараи прокуратураи вилояти Суғд оид ба ҷанбасти фаъолияти прокуратураи вилоят дар соли 2019-ро прокурори вилояти Суғд Ҳабибулло Воҳидов оғоз намуд. Баъди муайян намудани регламенти ҳайати мушовара ва дақиқаҳои ҷудошуда барои баромади маърузачунии шуъбаву бахшҳои прокуратураи вилояти Суғд, маҷлиси ҳайати мушовараи прокуратураи вилояти Суғд оид ба ҷанбасти фаъолияти прокуратураи вилояти Суғд дар соли 2019 ба кори худ шурӯъ кард. Дар аввал сардори ин мақомоти қудрати Ҳабибулло Воҳидов баромад намуда қайд кард ки ҳар сокини ҷумҳурии Тоҷикистон бояд ба қадри соҳибистиқлолии кишвар расида барои пешрафту рушди кишвар самгузор бошаду суханҳои сарвари давлат ки дар паёми навбатии санаи 26 декабри соли рафта дар пойтахти тоҷикони ҷаҳон баргузор гардид сармашқи кори худ донанд. Аз маърузаи прокурори вилояти Суғд муайян гардид ки мутаассифона то имрӯз дар ҷомеа ҳастанд нафароне ки шукри зиндагии ободу осоишта накарда дидаву дониста ба ҷинояту ҷинояткорӣ даст заданд. дар асоси супоришҳо ва талаботҳои қарорҳои шӯрои ҳамоҳангсозии ҳайати мушовараи прокуратураи генералӣ ва прокуратураи вилоят нақшаи кори зиёда аз 155 намуд чорабиниҳо амалӣ гардонида шудааст. дар ин замина ҳолати иҷрои қонунгузориҳо дар бораи тандурустӣ, мубориза бар зидди терроризм ва экстремизм, инчунин иҷрои қонунгузории ҷиноятӣ ва мурофиавии ҷиноятӣ дар фаъолияти сохторҳои таҳқиқ ва тафтиши мақомоти ҳифзи ҳуқуқи вилоят мавриди таҳлилу санҷиш қарор гирифта, натиҷаи онҳо дар ҷаласаҳои шӯрои ҳамоҳангсозии мақомоти ҳифзи ҳуқуқи вилоят бо иштироки шахсони масъул баррасӣ гардида қарорҳои дахлдор қабул гардиданд. Бояд қайд намуд ки дар маҷлиси ҳайати мушовараи прокуратураи вилояти Суғд оид ба ҷанбасти фаъолияти прокуратураи вилоят дар соли 2019 тамоми кормандони прокуратураи вилоят ва муовини аввали прокурори генералии ҷумҳурии Тоҷикистон мушовири давлатии адлияи дараҷаи дуюм Назарзода Хотам Назрулло иштирок доштанд. Ҳабибулло Воҳидов прокурори вилояти Суғд гуфт ки дар соли 2019 1575 санҷиш гузаронида 22937 қонунвайронкунӣ ошкор ва 8375 санади эътиноӣ бароварда 13610 нафар ба ҷавобгарии мухталиф кашида 952 парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. дар давраи таҳлилӣ ба мақомоти прокуратураи вилоят аз қабули шахсӣ тавассути телефонҳои боварӣ аз мақомотҳои болоӣ ва бевосита 11302 муроҷиатҳо ворид шуданд ки аз ин 3711 адад ё ин ки 32.8% бевосита аз ҷониби кормандони прокуратура баррасӣ гардида, 665 адад ё ин ки 17.9% онҳо қонеъ карда шудааст. ҳамчунин қайд гардид ки дар соли 2019 назорат дар самти иҷрои қонунгузории замин пурзур карда шуда аз натиҷаи санҷишҳо 244 парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида 4394 аз 198 гектар қитъаи замин худсарона ишғол гардида ба ҳолати аввала баргардонида ба 206 адад қарорҳои раисони шаҳру ноҳияҳо ки аз ин 230 адад вобаста ба ҷудо кардани қитъаи замин мебошад эътирозҳо оварда шуд. дар натиҷаи ба таври зарурӣ ба роҳ омадани қабули шаҳрвандон ва баррасии саривақтию ҳаматарафаи муроҷиатҳо ворид гашта, муроҷиатҳои такрорӣ 38 адад камтар ба қайд гирифта шудааст. вобаста ба натиҷаи баррасии муроҷиатҳо 151 пешниҳод, 106 эътироз, 118 амр бароварда, 129 парвандаи маъмурӣ оғоз, 298 қарори ғайриқонунии мақомоти таҳқиқу тафтиш бекор карда шуданд. дар давраи таҳлилӣ нисбати 224 нафар барои содир намудани ҷиноятҳои хусусиятҳои террористӣ экстремистӣ дошта эъзоҳи моддаҳои 307 нишонаи 3 ва 401 нишонаи 1 кодекси ҷиноятӣ татбиқ карда онҳо аз ҷавобгарии ҷиноятӣ озод карда шуданд. дар самти назорати қонунӣ будани санадҳои судӣ оид ба парвандаҳои гражданӣ, иқтисодӣ, оилавӣ ва маъмурӣ ба суд 292 аризаи даъвогӣ ба маблағи 74,1 миллион сомонӣ пешниҳод гардида 278 адади онҳо ба маблағи 72,8 миллион сомонӣ баррасӣ ва қонеъ карда шудааст. прокуратураи вилоятӣ дар асоси дастуру супоришҳои дар паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба маҷлиси олӣ аз 26 декабри соли 2019 мулоқоти корӣ бо кормандони прокуратураи ҷумҳурӣ, бохӯрӣ бо кормандони соҳаҳои молия, андоз, гумрук, сармоягузорӣ ва бонкдорӣ кишвар баён гардида назорати иҷрои қонунгузориҳо дар бораи муроҷиатҳои шахсони воқеӣ ва ҳуқуқи замин, ҷамъоварӣ, андозу пардохтҳои гумрукӣ, молия, дастгирӣ, фаъолияти соҳибкорӣ ва сармоягузорӣ
бонкдорӣ, тандурустӣ, ҳифзи ҳуқуқи истеъмолкунандагон, ҳифзи амволи давлатию шахсӣ, маориф, масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд, шаҳрсозию меъморӣ ва мубориза бо ҷинояткорӣ, бахусус ҷиноятҳои вазнин ва махсусан вазнин ба муқобили ҳаёту саломатии экстремистию террористӣ, коррупсионӣ ва муомилоти ғайриқонунӣ воситаҳои нашаовар пурзур намуда, баҳри таъмини волояти қонун, ҳимояи ҳуқуқи озодиҳои шаҳрвандӣ ва мубориза бар зидди ҷинояткорӣ чораҳои махсусро меандешад. гузориши Қудратло Раҳматлоев, Нодири Насимзод, Паёми рӯз.